салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ иншалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯз аст анами намуд дуойкои аҷоибот хушрӯ ба сол ман навор доштам. 350 сомонӣ буд. айни ҳол духтаракон 280 сомонӣ. нархи донашай оптун гирем бо якчи арзон мекунам. доставка надоранд духтаро, суроғаи магазина мемонам. хоҳишмандо конкретно харидоро ҳам оптой доранд, ҳам дона доранд. метавонем барои савдорам бигиред духтаро, ба рақамҳои худшон занг мезанед. ҳамаша бо шумо хушрӯ када мефаҳмам суроғаро ман пурра када бо мегум шумо духтарако. Тако размеро ҳар хел каси дар размеро дар кора мақсад мебинен, ай бозоро ай пеш мебинен. ё размеро стандарта ай 46 пуш то 52 пуша мешавад духтарако. баъд ин намуд ҷемпирако доран, ҳама чизошон качествошон борошон турки хушрӯ плашовка доран. ин намуд ҷемпира доран, ане боло да ҳасти духтарако, ане дуйко 280, инош 250. не сакага дидед? инош 280 сомонӣ. конкретни харидоро марҳамат, суроға бозори Корвонай, магазини 4-7 бо айберу навор када нишон метиҳам. хоҳишмандо метавонед биёед аз наздик бинед, харидорӣ намоед. тако ане плашовка барои боронӣ 150 сомонӣ разна свет. ҳар намудаи каротки аст 90 см аст да 120 хулас размеро ҳар ранга ҳар хела. ина чи 280 сомонӣ буде духтаракони ҷемпиро. расветка дорад а? ё туркиян духтаро, качествашон хушрӯи ягон чӣ намешавад. ани ҷемпиракотон чӣ? ёш 150 сомонӣ ҷемпиро. ё доставка надорен духтаро, надоран. каси конкретно харидора бозор мебиёд, аз наздик мебинад. ина плашовкаҳои ҳар намуда будай. куртои ҷинс ба дуойкаҳошон омадагӣ будай. духтаракони дуойкаро мепурсен духтаро фақат шумо. духтаракони ё 250 сомонӣ бори новинка ҳай. байне ё материалошон аҷоиб хушрӯ ягон чӣ намешавад. 3-4 та ранг дорад. фиолетови, бежеви, кабути оби. 250 сомон ручнои работа духтаро нигоҳ кунед. доставка хоҳед аз мо мепурсен. агар хитон харидорӣ кардан хоҳед, марҳамат бозори Корвон. ҷинсо ҳастан духтаро, усохимон навор доштем. 250 сомонӣ буд. аллакай ай нархи пешина хела ва хела арзон. ҷинсои тёмна сери 200 сомонӣ. байни намуд дуойко ҳастайбо нигоҳ кунед. ёшам аҷоибот пасон. духтарако 250 сомонӣ дуойко ҳар намудай нигоҳ кунед. духтаро 350 сомонӣ 4 та ранг дорад. инош 250 дуойко ҳамаш. ай нархи пешина хела ва хела арзон. ангорко ҳаста духтаро 280 сомонӣ. качество ёрам хушрӯай. дидед? брижошон кати. размеро 46-52 ай духтаро. нирам бори новинка ҳай. ирам аҷоибот хушрӯ ҷемпириян ғавсан 250 сомон дуойка, а тройко 280 сомонӣ. духтарако баъд ани намуд дуойко доран 200 сомонӣ. духтарако ёш материалошон уже ҳами вақтина ҳай. а ёш боша ҷемпири ғавсаки зимистона. хулас ҳама чӣ доранд. распродажа 150 сомонӣ дуойкоҳо. ҳамашон борои туркиян. материалошонам хушрӯай. ҷемпирако даётон боша. болошон ҷинс буд, поёншон ҷемпирӣ. ирам качестваш аҷоибот хушрӯ 250 сомонӣ. дидед? ман ай наздиктар нишон дадам. яко брижоя бинед чиқа хушрӯ ранги ҷинс бори, ранги буркои вай борен. болошон тангак месад, поёншон клиёшай 120 сомонӣ. нархи донашай оптун гирем бо арзон мекунем. ко байни намуд двойко ва патио ҳастан. нигоҳ кунед, ё аҷоибот хушрӯ ангорка ҳай 180 сомонӣ. ҳар намудай. нархи донашай духтар оптун гирем бо ячи арзон мекунам. ҳамаш 180 сомон. расветкаошон беҳади бад бисёрай. мана 180 сомон платяги размеро ҳар хела ҳай. хулас каси конкретни харидора мебия бо аз пеш мебинам. дида расветка бисёр ай.
туникаи дарозе ки айзона поя месан барои одамои калонпуш размери больши меркам. Ана иш платье герифта, ангорка. Ангорка мегун жемпири материалиш дарозе ки хушро. ина духтарако бойни спортивниё ҳастай спортни стил ирам 180 сомонӣ нархи донашона фақат духтаро гап задесам обтоби гирин бо хачон якча арзон мекунам барои одамое ки бозор мебинан аз наздик мебинан дарозаш духтаро кадомеш мақулай инош 150 расветка дорад бани жемпро ҳастай размерашон стандарта I46 пуш то 50 пуша 100% мешавад нархаш 250 сомонӣ ёра навор карда нишон додам дуекан ёрам аҷоибот хушрӯҳни ҷинсам аҷнаса нишон тиём бани 180 сомон духтаро неё ҳаста адатони платчои жемпири материалашонам хушрӯвай чанд расветка дорад букнед остинашон духтаро хеле попур барин вай дорад попур задаги хулас 3-4 ранг дорад дидед 3-4 та не 6-7 та ранг дошта оверсайз сай духтаро нигоҳ кунед размерш алка ҳамҷа маълума I46 то 50 то 52 пуша бояд шавад бани жемпирако ҳастам духтаро инам 180 сомонӣ як вақто навор доштем як сол пеш буд ба хиёлам хулас анами жемпиро ҳолиам ҳастан качествашонда гармиста шута мепӯши на жемпиро бани инаму тройко ҳаста 300 сомонӣ бори ирам туркияй нигоҳ кунед иш 90 сантиметра меша дарозака айзона болотар месад барои одамои қадбаланд чандта ранг дорад саф бежве нишон додам хакет сиёҳ дорад розви дорад сабз дорад хулас расветкаш бисёрай малинатсветам низ дорад кадомеш махулай духтаро 300 сомонӣ размери 46 то 54 пуша мешавад размери туркия не духтаро ин 38 та уже 38 50 мешавад да 50 52 мешавад акон ин намуд бо двойко ҳаста 250 сомонӣ ёрам хушрӯакан най хеле духтаро кожа дора буд ин баъзиҳошон дидед баъд анеёш духтаро ангоркаҳай пеш ангоркаҳай пушта жемпири 250 сомонӣ аква дар бозорем ани дуеко 350 инош 300 инош 200 баёшад нархуша гуфтам шумо да суровара нишон додам куҷа я бори дига май берун хушкара нишон